салому дуруд бинандагони азиз, рӯзи сайди ҷумъа муборак бошад. дӯстони нак хоҳиши худи шумо навор кардагем барачҳои майда беоча ва очабача, барачҳое ки аллакай алафхӯр шидаги навор кардагем бузичҳои майда. видеоро то охир тамошо кунед дӯстони азиз. аз молбозори ҳоҷи шариф шаҳри бохтар ин хоҳиши худи шумо аст. дӯстони азиз, касе ки дар канал подписатсия кардагин аст ҳатман подписатсия кунед, як дона лайк барои пешрафти кори мо, ягон комментария нависед ва имрӯз 24 феврал дӯстони азиз 1000 рубл дӯстӣ ба 144 сомон баробар аст. боқӣ сар баланд бошед. дӯстони азиз, чӣ хеле ки шумо медонед, мо ҳамин компанияро муддати зиёд шуд ки реклама мекунем. то ҳозира ай тарафи ягон подписчик шикоят шидаги нест. алҳамдулилло корбор ҳамаш 100%. шумо низ дӯстони азиз метавонед ки билет харидорӣ кунед. агар шумо сафар доред, пас ба номерои болои экран муроҷиат мекунед ва ҳатман аз номи канали мо Дehqonbachcha муроҷиат кардед. барои шумо 500 то 3000 рубл аз дигар компаниё фарқ мекунад. дӯстони азиз, муроҷиат кунед, иншоалло кори шумо сари вақт буд карда мешавад. ана барачҳои беоча бародаро, ана инҷа хеле даромадагӣ буда, тоҷора пура. ана вишне ки гизала чанди шидан таға 850 сumi қишқоран ё ама қишқор буда, қишқор бара 850 сумони. барачҳои беоча дута ҳардуш мода буда, ҳар шаҷия 1300 сомон гуфтест. савдо мекунад. ин 700 600 мешавад. ягон нах накардам. барачҳо ҳардуш мода буда. баъдан айҷа бозой гуфтум ака, савдо кардем. ҳамаш модая. яъне баро 850 бу. ай тухлиё 11 ё 12? 12 гуфт, 11 гуфт. 12, 11 ина 1100 сомони тухлиё. 1000 сум метада. О, сарф гири 1000 сум да. ана тухлиёра 1000 сум да мегири. нигоҳ куёра, агар хуб арзон кунад 50 арзон кунад 800 мешавад. ё 750 ам хилда. озо 850 гуфтест. хулос ки барачҳо хеле қиматан, хеле бисёр бародаро бо мехаранд. ё чанди шидан сета? ё чанди шидан ака? 650 суми. ана ё баъди ҷабо ҳаста як макони барача шамиҷа буда. ё чанди шидан ака майдош? майдааш 450 сомон. саркадаги калонаш чи? 1000 сомон. ай 450 сум то 1000 сомон. макони барачҳоро ёфтем бародаро. ҳаминҷа бисёр будай тамоми намудаш. чанди шидан таға? айкия? айки бошам бараво. чанди шидан? майдааш? 600. калонаш чи? 600 сум то 1000 сума. ё чи? ё элита? шқорам? анаи хуб шаҷидо каги 1000 суми гуфтестан. так хеле қиматай 1000 сум бародаро. инҷа бисёр барача. бузичҳорам ҳозир нишон метем. анаҳа тамом намудаш буда. ку барачҳоро бинем таға чӣ хеле шид? чанди савдо шудеса ошо? 750 кеса надоде? надоде 750 да?
Hozir 1 2 750 کیسای ندادی 3 тара 800 میگم 750 да надодеста 800 ҷои сунгиришо нагуфтеста ишамоли худи дорад 750 да надодеста деҳқонбача ав зар чачанд гуфтӣ 900 сомон мегазад ана и барои алафхӯр ҳозир беаввалиё шапурсӣ ин айдачо чанди шидан 650 сумӣ ана иҷа бо майда ҳастай ай ҳамада майда баъд бузича ҳастай ҳозир мебинем ё чанди шида 550 бо майдош қимат 550 гуфтеса бузичо чӣ бузичо чанди 250 250 сомонӣ ҳардуш 500 сомон ин чанд шуда чобача ин компаро дор чалишая 1500 чобача ана барои алафхӯр ё алафхӯр шидагиам ё калон шидагиам чанд моҳа нака ё чанд моҳа шидагиам чанд сумия 1400 сумӣ ду моҳа зиёд шидагиам чобача чанд 1700 сум бо савдо мешавад 1400 барора гуфтеста гӯсфандо очаобача 200 сар кадаги то 2500 гуфтеста бо савдо мешавад ё соус таракошанда молое ки миёна қариб ки ба мол каданам мешаванд хел 100% неё айҷа бародаро буз ҳастай бад и бузичо очаобача чандия 1300 очаобача и гӯсфанд чӣ бачаш қатӣ ча харидагӣ будай намедонем мега ай гузошам қатимону қасос гап назад